ина бародаро мо дар карантинем ай Москва ай Жуковск оварданмона ина карантина ина нигоҳ кунед чӣ хел пастелои тоза ина и завтрак шоға ина завтрака нигоҳ кунед ина сметана сливочный масло қанди сафед кофе агар бовар кунем ку як ба дараҷае ки нигоҳмон кардеса ранги санатория инаи пакетода инаи пакетода дар дуруншон 2 ҳафтаина ҳар як одамда отдельно 150 одамда ина марҳамат тамошо кунем просто се ҷо дарам хеле тема кардем ки мебаранд нигоҳмон намекунанд ира нигоҳ кунем инами столмон и завтрак монай бародаро ҳама 100% мо ҳами ба фикрам 150 одаме ки дар аэропорти Жуковский рис карда будем миннатдорӣ хумона ба давлат ба ҷаноби муаззами миллатмон миннатдорӣ хумона баён мекунем ина тухма и печена ягон чиза мо ҳамҷа ягон чиза мода на овардагиам на харидагием ҳамида ҳамаша давлат ина мо ина бачаҳои ҳоҷи шариф бозам миннатдорӣ хумона баён мекунем ҳами одамода 100 бор шукри Аллоҳ мегем ки ҳам хеле давлат дорем ҳам хеле подшоҳ дорем бародаро ҳами карантини шаҳри Бухтар Қурғонтепа одамое ки дар аэропорти Жуковск рис карда буданд инами дуюм рӯзи карантини муай инами пастел ина полотенса ҳар як касда инами вақти омада будем инами ҳар як касда ина хеле собун дар балниса дар қараболои шаҳри Қурғонтепа собун ина хеле я антисептик ҳар як касда ина защитник ина пакете ки ина бернай бародаро ина берн ина марҳамат тамошо кунед тоҷикистони зебои хушрӯи хумона мо сахт миннат дорем ки моро ҳам давлат ҳукумат гирифт овард ҷомон кард ина марҳамат бародаро ҳам пакете ки гуфта будам ина пакета дар друшчия ина 2 майка ина 2 майка 2 тирсик ина наски ина 2 наски ҳар як казда ина 2 майка 2 тирсик 2 наски ина полотенса ина барои дандоншӯӣ барои чиз ина жилет ришгирию шлёпки ина хеле шлёпка 2 таи мондодаги ина та дар уҷа та ина дар пома ина та дар пома ина бо агар ам хел заминам дидесем паласай ина ки мо ҳам завтрак мо кардем ҳамаро ҷамъ кардем ина ха як минут коридор ҳам медорам ина коридор ина ха як ҳамсоёро ҳам медорем агар ҳеч монагам ина бародаро айш хуҷанде на бародар ина ҷои хобшон ина хурду хӯрокшон ина қаймоқи ширбиринҷи сметана яки завтракай ина коридор ина коридори ҳам больница ина телевизоро инами ҳар як комнатада 4 одамай ина чой дамона усуда душа ина медсестрҳомона ёдам миннатдорихмона баён мекунем ина бо дуромадам ҳамун ҷои хобе ки мо хобем 4 нафар ина бародарай хуҷанда як бародарай ёвонай ҷон ватан дорем гонмо ватан дорем байни давлатҳои дунё сари баланд дорем тоҷикои тоҷдор ватанда номвардор баҳри ободии ватан ҷон додандан тайёр тоҷикистонма як кафи хокта дон